салом алейкум ба одамо ба мухлисои барселона, касоне ки ҳозир медирои моро тамошо мекунед. Як бори саломто мегӯм. Чанд қабл дар канал прямой эфир набуд, хостам ҳамин рӯз прямой эфир гузаронам пеши бозии Англия Германия ва хеле уже бозӣ сар шид. ҳам агарам хати шумо гап занам ба бурам айдамош бинам бозӣ скуши мегзарам, ҳам Англия ҳам Германия. умедворам ки ҳаматон созен. имрӯз хостам дар бораи Барселона, дар бораи трансферу бисёре гуфтанд ки акай Муҳаммад прямой эфир бигзарон, мо савол тайёр дорем, мо савол бисёр чизе нофаҳмо ҳастем, дар комментария ҷавоб наметӣ. барои бародаро ҳамин рӯз рӯзи муайян кардем барои ҷавоб додани саволои шумо. хуб мешуд агар якта ба якта саволо бе такрор меомада, ман як бор ҷавоб медодам. касоне ки дарёфт накардам метонистам айсар даромада сахраин мешавад тамошо кунам. ягон чизи мушкилиш нест. салому алейкум Файзиддин Асоев, салому алейкум Муҳаммад Ҳамном. имрӯз гап мезанем дар бораи трансферҳое ки Барселона ҳавасманд е. ба қарибӣ ба наздики як чанд соат пеш, 2 соат пеш буд Матео Фернандес хати Барселона шартномаша қатъ кард, берунаш кард. ира мехостем дар бораи меам гап занем. мардум ба хиёлум кор доранд ё ки дар ҷо ҳастанд ки вообще дар канал нестанд. салому алейкум бародаро. чанқа прямой эфир накардем, мардум ёдчон бурорда ки барсатичи прямой эфир мегузаронам барои ми ҳози кам дуромадистанд. то дибора бародар фурӯхтан уже 8 миллион да фурӯхтан бо чанд миқдори бонус да шартномаро истага ба кадом ҳолату бонуса метиҳам маълум нест. яъне ки 8 миллион дар ница фурӯхтан шуд. чуто мардум камай. хайр бе агами прямой эфира дертарак гузаронем ки мардум намодан ё ки мардум наорафтестиям барое ки мардум вообще несте. аввал медрону уже 200-300 кас медрома. агеро чи номери чанда мегирифта боша. салому алейкум аввал Сомон Самедов. агеро ҳоли номер нагирифта, ҳоли маълум нест ки ай даста мерава ки ай даста намерава. барои ми ҳоли номероро аниқ кардагӣ нестанд. то тамом шудани трансфер номер аниқ намешавад. главни цели барса барои трансфери ки боша? главни цели Барселона барои трансфери оз як ҳимоятгарай, як тайдига ползашинник ба як варатар барое ки нето рафтестай. ин яка пеня намехоҳад чикна ин яка пеня намехоҳад нео Роналд Куман намехоҳад ки ин яка пеня дим дарвозабони Барселона ша барое ки мехоҳад ки ягон дарвозабони бо таҷрибара Барселона ба монанди нето бигира иваз кунад. салому алейкум ака. дар бораи Гризман гапзан. Гризман ҳозираш да евро бозӣ кардеса, хай шав уже бозӣ накардеса барое ки шав Швейтсария парид. дар бораи Гризман чӣ гап занам? Барселона фурӯхтани Гризманам. салом созен ака. мина мардум хабар ёфтан дуромадестиям. салому алейкум бародаро. қариб ки мекиштам прямой эфира барое ки одамона дуромадеста буд, маъни надошт гузарондани прямой эфир. мерафтам футбол тамошо мекардам. бо дар бораи пага футбол гузарондан дар коре. бозии дӯстонаи барса кай сар мешаванд? ба хиёлам бозии дӯстонаш июлда 27 июлда сар мешаванд. вақтуда ҳамин Роналдо кай мерава Барселона? бародаро як гап як буромад што Жоан Лапорта ира вапшта сомонаи машҳури АС бировардагиай. дар ин бора 3-4 рӯз гап буд. ма дар бораи Роналдо як статья дига навистагим, ба қарибӣ насиб боша мебарад. дар бораи ҳамаи трансферҳои Барселона ки ҳавасманда хостум барои шумо отдельно видео карда партон ки ҳамин футболбоз барои Барселона чӣ лозимай, чӣ минус дорад, чӣ плюс дорад, нархи чанд қадарай, қатъи бозингарои ҳозираш дар Барселона ҳастдай сравничо мекунем ки беҳтара ки беҳтар не. аи трансфере ки Барселона мекуна ки бурд мекуна? Барселона бурд мекуна ё ки ҳамон бозингаре ки ба Барселона мегзарад? чӣ гап хабаре ака? ҳамро монда саломатиё чӣ хеле? худо ба шукр бародар ҳама соз.
контракти Месси уже пага тамом мешавад, дароз кард. Бояд ҳамеша бояд ягон сенсатсия рух диҳад, барои ки имрӯз 29 бародаро, имрӯз ден рождени президенти даста Барселона Жоан Лапорта. Бояд ҳамин рӯз агар хабар бурад, барои ки интервюе ки Роналд Куман мегӯ, интервюе ки Жоан Лапорта дода буд, гуфта буд ки шартномаи Месси ё да ден рождени худаш, ден рождени Месси уже гузашт, ё да ден рождени худи шартномааш дорад Месси, ё да ден рождени ҳамин хабар мебурояд. Мумкин то шаб ҳамин хабар буроя, ё то сара мумкин буроя. Ин ҳеҷ кана медонам. Агар дар бораи Педри гап занем, Педри ҳозираш да бе ягом гуфти гапо безамина бе ҳеҷ еврора гузарондесе. Алло ҳозир бо хабар буромад ки официални хабар буромад ки дар бозиҳои Олимпиада Педри бозӣ мекунад насиб боша. Оли Барселона мегӯяд ки Федератсияи футболи Испания бинависа ки Педрира намонанд ки дар бозиҳои Олимпиада бозӣ кунад. Уҷа на танҳо Педри, дар уҷа бо кияй Эрик Гарсия ки нав бозингари Барселона мандагӣ дар уҷа ҳам ҳастад. Барои ҳамин Педри 18 сола ки ҳаста, одих дар кора бача уже дар Барселона ҳамқа вақт бозӣ кард без замина, хай редка заминаш мекардан, а так без замина бозӣ кард. Дар чемпионати Европа без замина бозӣ кард. Бо уна Дина қати Хорватия 120 минут то охира бозӣ кард. Хуш ба ҳолаш бо ина бозиҳои то чӣ мебаранд ша Олимпиада бурдиест наша. Барои ҳамин Барселона хавотира ки набаранд ша ягон травма набардора полностью ҷазираш. Акай мегӯянд ки Роналдо ба Барса меояд. И ростай ҳамин гап буд бародар, ростиша намедонам. Гап буромади расонаҳои машҳури АС буровардаге ма гуфтестам ки дар бораи ҳамин Роналдо кардагим статья уже қарибиш омадест навистеста будум. Плюс минусаша навистагиам короче ба қарибӣ мебурояд насиб боша. Пагаи дига иншоалло мебуронша ки гузаштани Роналдо чӣ плюс дорад, нагузаштанаш чӣ минус дорад. Короче ҳамаша мефаҳмам. Ака салом алейкум. Короче ака хоҳарма бачаем ҳамин холами ака дар Реал Тиҷи эфир намегзонем. Бародар бисёро менависанд ки ака Реал Тиҷида чӣ ба намегзонед, ё дар комментариҳои канали нав менависанд. Муҳаммад Гариф ки ман дар уҷа обзори бозиҳоро гап мезанам ё хабарора фикри ақидаи шахсӣ худам гап мезанам. Дар он ҷо савол мекунанд ки ака Реал Тиҷиро бигир. Реал Тиҷи бародар, ман мухлиси Барселонаам, ман карда наметавонам дар Реал, барои ки ман дили ҳавас Барселонаро мухлисӣ ки мекунам медонам. Хабарои Реала медонам ки ман просто мада интерес нест да бародар. Дар бораи ман мухлиси Реал ки набошам, қати мухлисии Реал дар бораи Реал гап занам. Акар дар бораи Холланд гап мезади, Холланд бозингари Барселона нест бародар, барои гап задан намехоҳам. Ба гуфти худат Барса чемпион мешавад имсол ё ки не. Ну смотря киё мераванд бо се бозингаре ки Лапорта ва кардаги киё меояд вобаста ҳамин, барои ки бисёри бозингарон ҳозир Барсаро тарк кардане, барои ҳамин состав айдан дар кора. Ака Фати саат шида дар бозиҳое ки пешаи мавсими нав чӣ мекунанд, тайёрӣ бозӣ мебинам, бозиҳои дӯстона мегзаранд. Дар он вақт тайёр шуда дина хабар буомад. Ака бобои ғулом созай дина як тандири чароғак чи тарсида атак созай. Салом ака, Месси шартнома бас ё ин ки не, ё ин ки не вообще набаст, оли хабараш набуромадай. Шартнома Месси бастагӣ нест бордоро. Ин хеле хабар нест ки нест. Барои ки Фабрицио Романо хабар дод, хай журналисти машҳури италиягӣ хабарои дурӯғ наметад, 99% ростай хабар дод ки то 2026 шартнома бастагӣ, оли официалниш набурад. Не ки официальни ҳоли буромадагӣ нест бародаро. Барои ҳамин гуфта наметавонем ки бас ё ин ки набаст. Чё-то гум шид чиз сообщение. Дар бораи Депай гап зан Барселона хариди бародаро, шумо чӣ хел мухлиси Барселона ки намедонед ки Депай харид нахарид. Бача як ҳафта зиёд чи Депай Барселона харидагӣ. Просто оли презентатсияш нагзашт, оли яду оз Голландия парид ку евро яду рӯз дига одих мекуна, баъд чи презентатсияш мегзара яду ҳафта пас насиб. Дар бораи Мемфис Депай гап задем бародаро. Ака Гризман мерава ё не? Барселона мехоҳад Гризмана фурӯша. Ҳозир дар бораи Дембеле бисёро мепурсанд. Дембеле чӣ кор кард? 4 моҳ дина оператсия гузашт, 4 моҳ дар Барселона бозӣ карда наметавонад. Барои ҳамин ай момент истифода бурда Барселона ҳозир. Не ки оз як хабари муҳим то мегӯям бародаро ки пешаи ҳамин травма бардоштан 50 миллион евро Манчестер Юнайтед Барселона пешниҳод кард барои Дембеле. Не ки Барселона не то что отказ кард, 50 миллион барои Барселона пул нест ки Дембеле ки 120 миллион расход кардаги
این سیزن هم خیلی خوبتر بازی کرد از سیزنایی که پیشتره که در بارسا بود. 4 سیزن در بارسلونا بازی میکنه، ای 4 سیزن و یک سیزنش همین سال ساز بود. انا 50 میلیون پیشنهاد کرد منچستر یونایتد، بارسلونا ادکاس کرد. حاضر بارسلونا که حاضر 4 ماه که بازی کرده نمیتونه дембеле шартномаи 4 сола пешниҳодиш кардаги шартномаи нав ана бо маоши 6 миллион евро ана 12 миллион мегира озӣ 6 миллион барое ки 50% аз вақти буҳроне 50% аз пешниҳод кардаги ҳоли ҷавоби дембеле набуронда ки ҳо мега ё ки не пешниҳод кардаги акай номи шумо чи ном дорад бародар номи ман муҳаммад акай мамаҷон дар бораи Каутино гап зан дар бораи Каутино чӣ гап занам бародар интервюи охири Каутино агар дар канали нави ма агар гӯш карда бошен Муҳаммад Гаёров канали нав ном дорад ба англисӣ давҷа гуфтагия Каутино интервю додагия ки вақте ки Ливерпул Барселона бой метия агар бисёриҳо ба худам гӯш кардагия барое ки дар канал паделиса карда будам вақте ки дар Ливерпул бой метия Месси дар вақти раздевалка Каутино ау пара будагия Месси ай пара дар Месси духтури ҳамун ки Барселона поша масаж дорад чикор дорад ки як нигоҳи ки дар интервюш нақл мекунад ки як нигоҳи ман дар Месси ғалтид нигоҳе ки ман нигоҳш дорам баъди ҳамун мағлубият дар раздевалкаи Энфилд як нигоҳш карда нигоҳш хеле ғазабӣ нафурида Мессира Месси бутсира гирифта партофтаи сини Гризман мегӯ сини Каутино партофта дар болои чӣ зад бародаро дар болои шкаф зад саршахам баъди ҳамун гуфт ки ман дигар намехоҳам дар Барселона бозӣ кунам стопудоб Каутино мерава не ки маълум нест чӣ хел ба таври иҷора мерава ё алишбадаракш мекунад мерава барое ки ин сезон кам бозӣ кардагия харидориш камай бозии Ла Лига тез сар шава бар сара ба ҳаёти нав бинем чӣ хел боз бо ҳар кимадам интерес не ки ба ҳаёти нав чӣ хел боз мекунад ба як қадар ҳамлагар ҳамин Лапорт чӣ шуда ка барс мегузашта бошад дар бораи Лапортам видео отдельно тайёр кардагиам бародаро пагаё дига иншоалло мебуроям полностью дар бораи ки Лапорта плюс омаданаш минус омаданаш каш дар бораи ҳавасмандо Гозенсай давҷа дар бораи Лапорта Роналдо дар бораи Хосе Гая ай Валенсия ай дар бораи 4-5 одам ай карочи дар бораи Бернардо Силва ай дар бораи ҳамин одамон айсагем бародаро акам мухлиси Месси бошам ман мухлиси тим гап нест бародаро ассалому алайкум амакаса бачаҳо ака зинда бошед дар як рӯз дар се канал се видео мебуред менан мекунем бародаро барои шумо ки шумо ай хабарҳои ҷаҳонӣ ай фикри ақидаҳои шахсии ма қафо намонед боше ака саломат ака Барселона дар Суперлига бозӣ мекунад ҳозир Суперлига официально гуфтагӣ нест ки мо бозимона сар мекунем ай кадом число ба кадом число не ки маълуме ки Барселона ай Суперлига қатъи Ювентус Реал буромадагӣ нестанд дар бораи Агюро маълумот диҳед Агюро ҳозираш дар бародар қатъи Месси дар Копа Америка дина шав Боливияра 4-1 биридан ҳозираш бозӣ доран ба плей-офф баромадан дар бораи Агюро наметавонам ягон ҷи гап занам барое ки ҳозираш дар ягон бозӣ гузаронагӣ нестем ҳамин Ҷанлука Донарума Барса омаданӣ буд чиед бародар Ҷанлука Донарума унҷа чӣ гузашт ПСЖ бародар ака ягон зашта намехара фақат нападаиш мехара зашта мехара не ки ҳоли маълум нест чанд заштара ҳавасмандай ҳозирашта ҳамаи трансферҳо евро бародаро қиндай чӣ кардан трансфера анҷом додан қинай барое ки бисёри бозигароне ки Барселона ҳавасмандай дар евро бозӣ доранд барои ҳамин баъди евро мумкин ҳамаи трансферҳо ҳал шаванд пеши евро ҳичи гуфта наметавонам Муҳаммад да гап нест брат гап нест рофи салом ака Барса бозингари зиёд шудан ура штраф намекунанд не гап да ия бародар ки ана гап да бораи ия бародар ки гап мо ёдам биромад дар бораи штраф барое ки сезон сар нашуда то сезон сар шудан ҳоли трансфери кӯӣ боша барои ҳамин бозингаро чарташ мераванд ҳозираш да штраф карда Ла Лига наметавонад бародар не ки айҳад зиёд ай бозингаро ака инстаграми Барса чӣ як аз они шумоми як шогирд шудагия ҳо онҷа хабарҳои Барселона мебуроям салому алайкум ба ҳама мухлисои Барсаи беамто ака дар бораи бобои ғулом гап занем дар бораи бобои ғулом ягон рӯз насиб боша ягон статья мебуронам ба шиностон мекунам ҳозирашда гуфтан наметавонам Месси шартномаша тамдид кард ҳозир не бародар дар бораи гап задам уже кадоме агар дарё накарда боша дар бораи шартномаи Месси бародар ма гап задагим пеш полностью дар бораи Месси айсар будорем тамошо кунем прямой эфира
барселона қарз миллиард гузаштагӣ бо 500 миллион мегира. сабабш чие? 500 миллион мегира барои трансфер намегира бародар. 500 миллиони барселона мегира, қарзои пешинаша пардохт мекуна. И 500 ё ба фоизи кам гирифтагиан 10 сола. барои на барои трансфер барои чӣ намегира, барои қарзое ки бо қарз дорад. Из бизнесе қарз мегӣ барои қарз додан. Ҳамин хеле ҳаёт ҳамие. Ака ҳами трансфери Месси то кадом сола? Трансфери Месси гуфтани гап нест бародар. Шартномаи Месси пага тамом меша. Шартномаи Месси инам гап дорум тра. Салом алейкум, зинда боши бародар. Плей-офф да қати кияй? Он надидам не ки бародар Аргентина қати да плей-офф қати ки ғалдаге. Медонам ки қати Бразилия точно намеғалта. То финала қати Бразилия намеғалта барои ки Бразилия да дига ячекай. қати Колумбия мумкин бғалта не ки қати Колумбия оли ам намеғалта. Баъди агар ира бубра да як чорфинал қати Колумбия мега. Агар Колумбия бубра Роналдо ба Барселона мира да бораи Роналдо боло да гап зан бародар қафо када тамошо кар мебинем. Акай Муҳаммад видео бобои ғулом чишид? Мебурорум иншоалло мебурорум гуфтум ку. дар бораи Эмерсон бародар ҳозир дар тими Бразилия бозӣ дорад дар Копа Америка. ҳозираш ягон бозӣ дар Барселона нагзаронда ки ма бугум ки ягон маълумот бутун дар бораи Эмерсон. ҳозираш дар чи нормални бозӣ дорад дар сборни Бразилия. Ака Алба баъди Евро меравад? Не, ҳозир як хабар баромад, шумо медонед ки дар Интер ҳавасманд шидаи. Интер барое ки Каларов а Интер меравад ҳавасманд шидаге. Эшли Янгам рафт, Каларов рафт, Леви Зашини ки бо таҷриба кофтестай. Агар пули ба хелом пули хушрӯ агар пешниҳод кунам ба ихе маоши калони Алба, Лапорта свободни сар метия. Ё ки ягон Алиш Бадарак ягон кунам ба ягон централни Зашини ки Интер ё ягон ҳамлагар тоша намекунад ки ба ягон централни Зашини мояд бикунад. Барои ки централни Зашини ки хуб дорам. Аками Ратич чива бозӣ намекунад сборни ана карьераша дар сборни Ракетич бас кадаге ку бародар хабар надорем. Чема Депай да какар мехарид? Кира Депай да Лукакура мехарид? Ҳама да сӯза. Бародар Депай свободни агент омадаге барои Лукакура харидан 100 миллион зиёд дар коре, бо баъди 100 миллион маоши 15 миллиона дар коре. Барои миёд шумо полнис маълумота намедонед, шумо да осона гуфтан ки чема ида ира мехарид, чема ида ира мехарид. Депай чи омадаге агенти озод омадаге солна 5 миллионш метиям. Аида бозингари зур миёям мехе свободни агент биёни ки бо 5 миллион пурса. Ҳозир свободни агентҳо Серхио Рамос 35 солаи 12 миллион талаб кард. Бо байгаш 12 миллион пеша 12 миллион мега ки мара 20 миллион дига бонус де баъд шартнои бануқати командо. Дар бораи Фати гап зад. Дар бораи Фати боло да гап задам бародар қафо ки мефаҳмем. Меган Тер Штеген мерава. ҳозир бовар ки Барселона да гуфтестам ку ҳамин одамое ки неприкосновениан да Барселона Мессиаю, Де Йонгаю, Педрию, Морибаю, даже пучам не Морибаю, ана Мингесаю, Араухо, даже Тер Штеген нест. барои бародаро Фати айба. барои любой кас Барселона мета гап дая ки пули хушрӯ агар пешниҳод кунанд. Акай Муҳаммад мотра 1000 километр 100,000 километр тамошо дорем. Ҳазор Аҳмад братар зинда бошед. Ака Делик намея. Делик мумкин биёя. Не ки ба бозиёи Делик та бовар ки агар дар сборни тамошо кардам ҳамин Голландия ай пиштамон боидод да бигем хато намекунем барои ки ай беақли Делик боидод. Валои хубтараш Делик намея. Делик да Мингес аро хусустарай. мо даята Леваноги дар куре агар ана кибрава Лангле қати умтитибрамо Леваноги дар куре Леваноги Лапортай. Ака дар бораи Араухо гап зан. Араухо ҳозир травма дора бародар. Ака хубчаи пула ҷамъ кунем, роҳӣ кунем Барсада. бовар ки агар ҳамин тоҷико поли мухлисо агар ҷамъ кунад ай буҳрони иқтисодӣ мебурояд. Аргентина қати Эквадор боз мекунад. Бале бародар дар хотирам овардӣ. Акай Муҳаммад Аргентина чива дар бозиҳои давлатӣ боз намекунад? Чӣ хеле бозиҳои давлатӣ бародар? Гап нест Муҳаммад ки дар бораи Барсаи бузург видео мекунем. Гап нест дар шумо ки шумо моро дастгирӣ мекунем. Агар Месси аз Барса биравад ба куҷо меравад? Месси ай Барса намеравад бародарои сафсатай. Агар биравам ман намедонам ё ПСЖ меравад барои ки Сити уже намеравад. Ки ПСЖ бирад. Не ки намеравад гапай. Гап нест. Дембеле аз Барса меравад. Ана Франсиско Тринкао чи? Тринкао бародаро фурӯхтане ё ки Алиш Бадаракш карданиам барои ки ҳамлагар бисёр шуд. ба Роналд Куман уқа иштиёқманди дар даста истодани Тринкао несте ва намехоҳ ӯро истифода барад. барои рафтани Тринкао созе агар ягон пешниҳоди хуб кунад.
Вулверхемптон пешниҳод кардеса не ки Тринкау намехоҳад ба Вулверхемптон гузарад. Хай кира мехоҳад ба Вулверхемптон гузарад вақте ки худ да Барса бозӣ мекунӣ мефурад та да Вулверхемптон барои бозӣ кунӣ. Агар Роналдо Барса биёя ман дигар футбол тамошо намекунам. Бародар барои чи? И бизнес ай футболи ҳозиразамон бизнес шидагиай. Футболи ҳозиразамон бизнес шидагиай бародар. Любой кор шиданаш мумкин. Сипоси гап дая ки шумо асоси ҳами Роналдо омадан барои чи Лапорта ҳамон овардани аст. Асоси шумо намедонем бародар. Асоси ҳамие ки штаби айбуҳром бура. Шумо медонед ки чӣ хел лич нест Роналдо. Ман намедонам ки шумо презрение доред ё ки чӣ доред шум мебинед Роналдо. Ман лично шум намебинам Роналдо. Как футболисти хубай. Ҳамчун одаме ки Инстаграм пеш мебара ҳамчун Медини мегана мира ҳамчун Медини бозингари бузурга ҳамчун бозингарам бозингари бузурга ҳамчун дар Инстаграм дар дигар ҷо Медини рекламиния. Барои омадани ӯ айҷияти иқтисодӣ айҷияти молиявӣ барои Барселона 1000% хубай. Барои ки футболкаи ӯро мефурӯшанд транслясияи Барселона қатъи агар чӣ хеле Месси қатъи Роналдо дар даста бозӣ кунад транслясияи ӯ Барселонаро дар дигар каналҳо фурӯхтан айрӯи миллион меравад. Форма фурӯши туристо барои тамошо кардани ӯ бовар ки шумо намефаҳмед охи. Барои ҳамин Лапорта хеле худоро кардеса. Не ки Роналдо омаданаш амри маъқул. Ман дар бораи Роналдо ҳамин статья калом мекунем. Иншоалло видео мекунем барои ки шумо ҳаматон фаҳмед. Хай бисёре уже саволот такрор шудест бародаро. Боқи дар амони худо ман бозии Англия рақати Германия тамошо кунем ки пага дар канали нав видео кардан дар кураи. Иншоалло бо алоқа дар ин бораи. Худо нигоҳ кунем бародаро.